салом дӯстон, чемпионатҳои Англия ва Италия то охирин нафас интригаро нигоҳ доштанд. Мухлисон бозиҳои даври 38-ум Премер-лигаи Англия ва Италияро тамошо карданд. Ҳамаи тарафдорони футбол шоҳиди драмаи ҳақиқии футбол шуданд. Дар Англия даври 38-ум бо интригаҳои беҳтарин оғоз ёфт. Кадом даста қаҳрамон мешавад? Манчестер Сити ва ё Ливерпул? Соли асосӣ ҳамин буд, гарчанде ноайёниҳои дигаре аз қабили Арсенал ё Тоттенхэм ба Лигаи Чемпионон меравад ва ё Бёрнли меафтад ё Лидс буданд. ва аммо ҳама ин ангезаҳо дар баробари пойгаи қаҳрамонии Манчестер Сити ва Ливерпул ба чашм ҳеҷ мерасиданд. Имрӯз мо лигаҳои беҳтарини футболро ҷамъбаст мекунем. Ба мо пайваст шавед. Лайк ва комментария ба сифати видеои мо таъсир хоҳад кард ки ин акнун аз шумо вобаста аст. Акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, чун ҳар вақта сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар оғози бозиҳои даври 38-ум Ливерпул дар ҳисоби худ 89 хол дошт ва Манчестер Сити бошад 90 имтиёз. Рақиби Манчестер Сити дар даври охирини мавсим Астон Вилла ва аз Ливерпул бошад Вулверхэмптон буданд. Ба бозии дастаҳои Ливерпул ва Астон Вилла будани Стивен Джерард баъиси сармураббии дастаи шаҳри Бирмингем шаомати дигар мебахшид. Джерард метавонист Ливерпулро қаҳрамон кунад. бозӣ то дақиқаи 37-ум бе гол ҷараён дошт ва дар ин дақиқа Метти Кеш ба задани гол даст ёфт. Нимаи аввал бо ҳамин ҳисоб, яъне 0-1 ба анҷом расид. Дар бозии дастаҳои Ливерпул ва Вулверхэмптон ҳисоб баробар 1-1 буд. Дар нимаи дуввум Филиппи Каутиньо як голи дигар зад. ҳисобро ба нафи Бирмингио 2-0 намуд. орзуи қаҳрамонии Гвардиола оҳиста-оҳиста ғарқ шудан гирифтанд ва аммо дар як лаҳза бозингарони Манчестер Сити ба хотир оварданд ки онҳо дигар ягон ҷоиза барои бурд кардан надоранд. Танҳо ҳамин Премер-лигаи Англия мондаасту халос. Дар зарфи 5 дақиқа шербачиҳои Гвардиола бозиро кулан дигар карданд. Саравол дар дақиқаи 76-ум аз партофти Раҳим Стерлинг Илкай Гундаган гол зад. Баъдан Родриго Эрнандес ҳисобро баробар намуд ва дар дақиқаи 81-ум бошад Гундаган аз паси Де Брюйне ҳисобро 3-2 ба суди Манчестер Сити намуд. Дар бозии Ливерпул ва Вулз ҳам ҳисоб тағйир ёфт. Дар дақиқаи 84-ум Муҳаммад Салоҳ ба задани гол даст ёфту фикр кард ки мисли Агюэро қаҳрамон мешавад. Зуд ба ӯ гуфтанд ки дар Манчестер камбек шуд. То охир ҳисоби 3-2-ро Сити нигоҳ дошт ва бо касби 93 хол қаҳрамони Англия шуд. Ливерпул бозам аз 90 хол бештар гирифт, аммо чемпион нашуд. Дар Италия ба дастаи Милан дар рақобат бо Сассуоло танҳо як имтиёз бас буд то скудеторо бигирад. бори охир расониҳо соли 2011 чемпиони Италия шуда буданд. он вақт Златан дар ҳайати даста буд. акнун ҳам Ибрагимович дар Милан аст ва ӯ дар баробари дигар ҳамдастагонаш Миланро қаҳрамон намуд. Сассуоло бар зидди миланиҳо ҳеҷ кор карда натавонист. Стефано Пиоли аввалин ҷоизаи худро ба ҳайси сармураббӣ ба даст овард. Скудето дар шаҳри Милан боқӣ мемонад, вале исми қаҳрамон иваз мешавад. ин навбат чемпиони Италия дастаи Милан шуд. бо Милан барои қаҳрамонӣ ҳамсояи онҳо Интер мубориза бурданд, вале нерадзуриҳо имсол қаҳрамониро барбод дод. Реал Мадрид дар тамоми рафти мавсим Килиан Мбапперо интизор шуд. Мадридиҳо ғайр аз омадани ҳамлагари 23-сола дигар ягон вариантеро намедиданд. онҳо ба пуррагӣ бовар доштанд ки Мбаппе ба сафи онҳо хоҳад гузашт, вале Килиан орзуро ба пул иваз кард. Реал Мадрид нақшаи Б-ро накашида буд. онҳо интизори чунин ҷараёни кор набуданд. акнун ки ин ҳолат рух дод, мадридиҳо ҳайрону noloну саргардон ҳастанд ки кадом ҳамлагарро метавонанд ба сафи худ ҷалб созанд. исми ҳамлагарони зиёд ба утоқи Перес оварда шуд. Президенти Реал дар андешаи он аст ки кадом бозингаро метавонад акнун ба сафи гаразмониҳо даъват намояд. дар феҳрист Харри Кейн, Рафаэл Леао, Роберт Левандовски, Кристофер Нкунку ва Дарвин Нунес қарор доранд. гузариши Кейн ба Сити баъд аз омадани Холланд қариб номумкин аст. барои ҳамин ҳам варианти хуб барои ин бозингар метавонад маъз Реал Мадрид шавад. Левандовски аз Бавария рафтани аз ва Реал метавонад ҳамин ҳолатро ба нафи худ истифода кунад. Нкунку бошад дар мавсими ҷорӣ гӯё аз нав зинда шуд. ӯ яке аз беҳтарин бозингарони Аврупо дар мавсими сипаришуда буд ва бо ин ҳеҷ кас баҳс карда наметавонад. Дарвин Нунес ҳамлагари ҷаҳони Бенфика аллакай номи худро дар утоқҳои чандин президентони дастаҳои беҳтарин бо ҳарфҳои сурх мондааст. диққат ба футболбози мазкур беҳад зиёд мебошад. мумкин аст Реал Мадрид ӯро ҳамчун ҷавони бомаҳорат ва соҳибистеъдод ба сафаш ҷалб намояд.
Зейниддин Зидан ба дастаи ПСЖ то ҳадде лозим аст ки худи амири Қатар бо ӯ мустақиман дар тамос қарор дорад. Гуфта мешавад ки нафари якум кишвари номбурда мехоҳад ба андешаҳои Зидан таъсир расонда ӯро сармураббии ПСЖ намояд. ҷавоби радди қатъии Зидан чун пештара дида намешавад. Дастаи ПСЖ ҳанӯз моҳи декабри соли гузашта дар талоши овардани мутахассиси фаронсавӣ буд, аммо он вақт Зидан негуфт. Собиқ бозингар ва сармураббии Реал умеди онро дошт ки дар мунтахаби Фаронса кору фаъолият хоҳад кард. Кор дар тими миллӣ то ҳол ҳам барои Зидан варианти аввалиндараҷа ба ҳисоб меравад, аммо Дидье Дешам кори фаронсавиҳоро беҳтар кард ва вазифаашро нигоҳ дошта тавонист. Барои ба мунтахаби Фаронса рафтан Зидан на танҳо ба ПСЖ, балки ба Манчестер Юнайтед ҳам ҷавоби рад дод. Акнун ки вазъият атрофи мунтахаби Фаронса куллан тағйир ёфтааст, Зидан метавонад рӯзигии худро бидиҳад. Яке аз ваъдаҳое ки ба Мбаппе доданд, ин кор бо Зейниддин Зидан аст. Гуфта мешавад ки яке аз сабабҳои асосии мондан дар ПСЖ маҳз он буд ки роҳбарият қавл доданд ки Зидан ҳатман ба ҳайси сармураббии дастаи шаҳри Париж кору фаъолият хоҳад кард. Агар Зидан биёяд, кори ПСЖ метавонад хеле беҳтар шавад. Авторитети бузурги ӯ Месси ва Неймарро ҳам бедор мекунад. Шояд маҳз ҳамин чиз ба ПСЖ дар мавсими ҷорӣ намерасид. Дивог Ориги бо дастаи Ливерпул хайрухуш кард. Пас аз бозӣ бар зидди Вулверхэмптон ҳама бо футболбози белгитабор падруд гуфтанд, аз ҷумла Юрген Клоп. Дар баробари ин мухлисони мерсайдиам бо ҳама гуна шиёру овезаҳо кӯшиш карданд ки Оригиро тарафдорӣ намоянд ва арзанда гусел намоянд. Шиёри аз ҳама асосӣ чунин навиштаҷот дошт: Ориги, ту ҳамеша легендаи дастаи Ливерпул хоҳӣ буд. Воқеан ҳам Ориги дар таърихи Ливерпул номашро бо ҳарфҳои зарин сабт кард. Дар ҳамон камбеки таърихи Ливерпул дар рақобат бо Барселона нақши муҳимтарини футболбози мазкур дида мешуд. маҳз ӯ голи чоруми Ливерпулро ба сама расонда ин дастаро ба финал баровард ва дар финал ҳам бар зидди Тоттенхем баъдан гол зад. Гузашта аз ин ӯ чандин маротиба дар Премер-лигаи Англия бо голҳояш дар дақиқаҳои охир пирӯзӣ овард. Метавон ғалабаро дар дерби бар зидди Эвертон ба хотир овард. Хулас, ҳама ин танҳо ёдгор мемонад ва таърих мешавад. Акнун қиссаи худро дар шаҳри дигар ва дар дастаи дигар хоҳад гуфт. Ин қаҳрамони нави Италия дастаи Милан мебошад. Тибқи хабари Фабрицио Романо, Ориги ва Милан аллакай ҳамаи ҷузъои шартномаи ӯро ҳаллу фасл карданд. Дар рӯзҳои наздик аз гузариши Ориги ба Милан расман хабар дода хоҳад шуд. Мушкили ӯ дар Ливерпул вақти ками бозӣ буд. Ӯ танҳо аз байни футболбозони захиравӣ ба майдон ворид мешуд. Баъд аз омадани Жота ва баъдан Луис Диаз мавқеаш маълум шуд. Ӯ шартномаи нав бо сурху имзо накард ва ба қарори тарки даста омад. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обножнаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.